худованди меҳрубон мегӯяд, ки боз ба ман як гуфтани ҳикояи тарбиявии навбатиро дар канали Олами ҳаётангез насиб гардондааст. боваргӣ умид дорам, ки ҳамватони ман қарор кардем ҳикояи тарбиявии имрӯзии мо ин шер ва об мебошад. Фарҳод марди бой буд, дӯстандони бисёре дошт ва ҳар рӯз ба шири ин дӯстандон об ҳамроҳ мекард ба миқдори муайян ва онҳо овардон мехӯрд. ин восита оигаи худро зиёд мегардонд. дар баргоҳи Фарҳод чӯбоне хизмат мекард ва тасодуфан аз ин кори Фарҳод хабардор шуда буд. Фарҳод ин рафтори дуруст аст ва оқибати хубе надорад. Фарҳод ба ин гапҳои чӯбон эътибор намедод ва кори худро идома додан буд. рӯзе чӯбон дӯстандонро шармида меистод, ки дар мунташ як борони сахт шуд ва ягона сеномад ва дӯстандонро ҳамроҳи худ гирифт. ва вақте ки чӯбон бегоҳӣ ба хуни Фарҳод баргашт, Фарҳод дид ва тез гуфт: дӯстандон куҷо шуданд? Чӯбон гуфт: он шиле ки ҳар лаҳза ба он об ҳамроҳ мекардед, ҳамин онҳо якҷоя шуда дӯстандонро ҳамроҳи худ гирифта рафтанд. ҳамватанони азиз, боваргӣ умид дорам, ки аз ин ҳикояи тарбиявӣ ба худ чизи даромадиро шунидед. ҳамватанон, каналро Олами ҳаётангезро дастгир кунед, лайк кунед, подписация кунед ва дар имон поделиться кунед. раҳмат.